ба номи худованди бахшандаи меҳрубон. муҳтарам ҷамоат, имон он қадар ҷавҳари ноёбест ки касе соҳиби он бошад ба ҳеҷ чиз эҳтиёҷ надорад. ин воқеаи байни ҳазрати ҳоҷар модарамон ва писараш ҳазрати исмоил аз тарафи худои меҳрубон барои мо ҳамчун ибрат имтиҳон шудааст. солҳои дароз барои соҳиби фарзанд шудан ҳазрати иброҳим назди худо дуо мекард ва ниҳоят аз модарамон ҳазрати ҳоҷар ва ҳазрати иброҳим писаре ба дунё меояд ки номашро исмоил мегузоранд. аз байн 2 сол гузашта буд ки худованд ба ҳазрати иброҳим амр кард ки ҳамсараш ва писараш ҳазрати исмоилро гирифта ба биёбон, яъне хонаи каъбаи ҳозира бурда дар он ҷо раҳо кунад. ин барои ҳазрати иброҳим алайҳиссалом бисёр имтиҳони сахте буд. ҳамсар ва писарашро дар дашту кӯҳҳо раҳо мекард, вале барои ҳазрати ҳоҷар модарамон имтиҳони сахттаре буд. аммо ҷамоати муҳтарам, ин амри худованд буд. ин ҷудогӣ, ин танҳоиро ӯ хоста буд. ҳазрати иброҳим алайҳиссалом ҳеҷ шаку шубҳае накарда ҳамсар ва писарашро барои анҷоми имтиҳон гирифта ба роҳ баромаданд. вақте ки ба пушташ гашта нигоҳ мекард, ҳазрати ҳоҷар ба ӯ садо зад: эй иброҳим, чаро моро дар ин дашти беобу беодам танҳо гузошта меравӣ? ҳазрати иброҳим пайғамбар ҷавоб дода натавонист. ҳазрати ҳоҷар модарамон такроран пурсид: ё ин ки аз тарафи худованд то амре шунидӣ? ҳазрати иброҳим гуфт: бале, худоям амр кард ки шуморо ин ҷо раҳо кунам. ҳаминро шунида ҳазрати ҳоҷар гуфт: бирав эй иброҳим, модоме ки ин амри худованд аст, ӯ моро дар ин биёбон ҳаргиз танҳо намегузорад. бародарон, имони ҳақиқӣ ин аст: вақте ки амри худоро шунидӣ, барои иҷрои он ҳатто аз ҳама чиз даст мекашӣ. ана ин хел имони мустаҳкам роҳи моро равшан мекунад. он замонҳо дар Макка касе зиндагӣ намекард, дашти беодам буд. маконе ки ҳазрати ҳоҷару писарашро раҳо карданд, худи ҳозира каъбаи мо аст, беоб, беодам, як дашти сӯзону холӣ байни кӯҳҳои баланду гарм, хатарнок онҳо қарор доштанд. дӯстони азиз, дар байни он кӯҳистони гарму пурхатар бекасу танҳо як зан ва як тифл чӣ хел зинда мемонанд? ҳазрати ҳоҷар писарашро бо тӯшаҳои гирифтааш сер мекард, вале баъд аз муддате тӯша ва об тамом шуд. ҳоҷар модарамон шираш хушкида буд ва он тифле ки ҳанӯз 2 сол дошт, ҳазрати исмоил, аз гуруснагӣ ва ташнагӣ аз ҷояш намеҷунбид. ҳазрати ҳоҷар модарамон ин ҳолати писарашро тоқат накард. вақте ки назди худо бо забон ва дилаш дуо мекард, дар наздикиашон кӯҳи сафо ҷойгир буд. ҳазрати ҳоҷар бо умеди дарёфти об ё кӯмаке давида рафт, аммо не об ёфту не касеро дид. дар ҳамин вақт садои гирияи ҳазрати исмоил ҳама ҷойро фаро гирифта буд. ҳазрати ҳоҷар бо як ҳоли бечоравор аз кӯҳи сафо поён шуд, ба тарафи кӯҳи марва давида баромада рафт, вале он ҷо низ ҳеҷ чиз наёфт ва такроран ба тарафи кӯҳи сафо давид. бо як ҳоли табоҳ дар ҷустуҷӯи кӯмак 7 бор рафту омад. ҳазрати исмоил аз гирияи зиёд монда шуда буд ва садояш намебаромад. муҳтарам ҷамоат, ҳазрати ҳоҷар дар дашти сӯзон бечоравор тани танҳо буд. не обе дошт, не хӯроке дошт, мисле ки ӯро ҳама тарк карда буд. ҳазрати исмоил дигар тоқат надошт, нафасҳои пас мегирифт. ҳазрати ҳоҷар дар байни кӯҳистон бо худояш тани танҳо монд, ба ӯ паноҳ бурд, худаш ва писарашро ба худо таслим кард, гирияро шурӯъ кард. оби дидаи ҳазрати ҳоҷар ба рухсораҳои рангпаридаи ҳазрати исмоил меафтиданд. ҳазрати ҳоҷар ва ҳазрати исмоил дар байни кӯҳистон бисёр гурусна ва ночор монданд. ана дар ҳамин замон худованди таоло ба хоки хушк амр кард ки садои обе баромад. ҳазрати ҳоҷар рӯяшро гардонида дид. маконе ки ҳазрати исмоил бо пояш мехалид, аз хоки хушк об мебарояд. бешубҳа ки худованд ба ҳама кор қодир аст. ҳазрати ҳоҷар ба хушҳолӣ ба саҷда рафт. тарсид ки ин қадар оби зиёд беҳуда сарф нашавад. замзам садо зад. зам калимаи арабӣ буда, маънояш ист аст. ин оби муборакро ҳоло ҳам номе ки ҳазрати ҳоҷар гузошта буд бо он ном мебаранд. ҳоҷар модарамон об нӯшида сер шуд, ташнагиашро рафт кард ва ба ҳазрати исмоил об дод.
паррандаҳо дар болои замзам парвоз карда, корвонҳо об гирифта, ҳазрати ҳоҷар ва ҳазрати исмоил наҷот ёфтанд. баъдтар дар гирди он об одамҳо ҷамъ шуда хона сохтанд. ҳазрати иброҳим ва писараш ҳазрати исмоил қиблае ки мо тарафи он саҷда мекунем каъбаро якҷоя сохта бино карданд. пайғамбаре ки раҳмат бар оламиён аст, пайғамбари мо ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам ҳам дар ҳамон макон ба дунё омад. пайғамбар низ аз насли ҳазрати исмоил алайҳиссалом ба дунё омад. муҳтарам ҷамоат, аз ин қисса ҳиссае ки бояд гирем ин аст: худованди таоло бандагоне ки имон меоранд, ба ӯ паноҳ мебаранд, раҳмату неъматашро ба онҳо арзон медорад, онҳоро ба роҳе ки ба худаш мерасонад раҳнамоӣ мекунад. фаромӯш накунед ки имон бошад, имкон ҳам ҳаст. худованди карим ба ҳамаи мо мисли ҳазрати иброҳим ва ҳазрати ҳоҷар ба амрҳояш таслим шуданд ва имони мустаҳкамро насибамон гардонад иншоаллоҳ. خداوند دعای همه ما را قبول کند. آمین یا رب العالمین.